нархи чӣ чизро мушоҳида кардем ки дар душанбе амрико баробар аст? ҳама нарх баробар аст, маош танҳо дар амрико дига аст. мисол дар як соат чанд пул шахс кор кунад ки пули хуб ҳисоб мешавад? моҳ бигирем $10,000 ки агар шумо кор кардед дар як моҳ, яъне ки зиндагӣ як хуб мешавад, бо шукӯҳи нағз гӯиман мешавад. ура ҷанг карда натавонӣ, зада натавонӣ. вай баробари ҳуқуқӣ аст. духтарое ҳастанд ки масалан шавҳарои амрикоӣ карданд, аммо бачаҳое ҳастанд ки духтарони амрикоиро ба зани гирифтанд. агар касе гирифта бошидам ба хотири ҳуҷҷат. ту шояд барои харидани гамбургер пул наёбӣ, аммо ин маънои онро надорад ки ту президенти амрико шуда натавонӣ. ҳамин чизе ки ман насб кардам тоҷикони амрико, ин як ифтихори ман аст. Американская мечта. ман ҳамин чӣ мафҳум аст ва аз орзуҳои тоҷикӣ ва аз орзуи аврупоӣ ягон фарқ дорад? мегуфтам ки ман амрико биравам, ҳатман муаллими донишгоҳ мешам ба факултаи журналистика. вақте ки муҳоҷир меравад, худаш муҳоҷир ҳис намекунад. зеро ки аксарияти онҳое ки оле бо шумо ҳам суҳбат мешаванд, ман медонам ки саволи дуюмшон ҳамин аст ки чӣ хел равем. ғайриқонунӣ рафтан ҳамеша мушкил аст. ман гуфтам ки ман дар 29 солагӣ аллакай номзади илмҳо будам, мегум беҳзод бо ҳамин сири номзадшавиро бо вуҷуда накушаед шумо. ҳеҷ вақт накушаед.